Дуруд. Дар барномаи хабарии имрӯз ҷумъа 1 март ман Тоҳири Сафар дар хидмати шумо ҳастам. Дар ибтидо нигоҳи кӯтоҳе меандозем ба муҳтавои барнома. Ҳавои Душанбе покизатар мешавад. Мақомот мегӯянд то чанд соли дигар корхонаи семент дар канори пойтахти Тоҷикистонро вайрон мекунанд. Ҷумҳурии мардумии Чин баъд аз як ҳафтаи сукут гузоришҳо дар бораи посгоҳи низомиаш дар ноҳияи Мурғоб дар Бадахшони Тоҷикистонро шарҳ дод. Духтари 14-соларо таҷовуз кард, ваъда дод издивоҷ мекунад, вале ба Русия ба муҳоҷирати корӣ рафт. Сарнавишти қурбониёни таҷовузи ҷинсӣ дар Тоҷикистон. Хеле манам орзу доштам, манам тағоём беҳта калон карда, ки ҳамин дар ба фатҳи сафед буром бурам. Мегӯяд, ки ман обрӯшонро якчи кардам. Тафсили хабарҳо. Вазорати саноати Тоҷикистон мегӯяд аз ҳукумат дастур гирифт, ки корхонаи семент, яке аз корхонаҳои калонтарини истеҳсоли маҳсулоти сохтмонӣ дар канори Душанберо ба дигар ҷой кӯчонад. Корхонаи мазкур, ки нерӯгоҳи Роғунро ҳам бо сементи он месозанд, яке аз манбаъҳои олудагии ҳавои Душанбе ба ҳисоб меравад. Ҷузъиёти бештар дар гузориши Шодмони Ятим. Чанги бориш то сар бо ин қадар мешавад. Агар мошина озу шӯем, агар ним соат пас мехезӣ, бо ҳам хел семент. Ин ғубори мошини Алиҷон аз корхонаи истеҳсоли семент аст. Мегӯяд, аз таъсири он маҷбур аст мошинашро ранг кунад. Конечно, таъсир мекунад. Мана, мана, мана. Ина краска мекунем, тамом. Ина. Ҳама хокбориш ҳамин семент. Дар баробари Алиҷон садҳо хонаводаи Душанбе 10 солаҳо боз аз ғубори корхонаи семент ранҷ мебаранд. Ин ғубори болои бом дар як ҳафта ҷамъ шудааст. Сокинон мегӯянд, ҳафтаи пеш болои бомашон тоза буд. То соли 2012 ин корхона бо гази табиии Узбекистон фаъолият мекард ва пас аз қатъ шудани он як муддат бекор хобид. Танҳо соли 2013 ин корхона бо қарзи ширкатҳои Чин ба истифодаи ангиш гузашт. Айни замон ин корхона дар як шабонарӯз то 1000 тонна семент истеҳсол мекунад. Коршиносони зистимуҳитӣ мегӯянд, ба сӯзишвории ангиш гузаштани корхонаи семент бар изофаи маркази барқу гармидиҳии Душанбе ду, ки ҳамчунон ангишт месӯзад, ҳавои шаҳрро ғализ кард. Хабари кӯчондани корхонаи истеҳсоли сементи тоҷик, ки дар қисмати шимолии шаҳри Душанбе ҷойгир аст, сокинони атрофи онро хушҳол намудааст. Либос афто мекунем, шаб саҳар мехезем, ки як баҷаб хоку чанг. Маълум мешава, охир саҳар мехезиам, айрӯи чанги мошин мебинӣ, ки ҳамонро нафас мекашем. Бинобар тарҳи генералии шаҳри Душанбе дар 3 соли оянда қарор аст корхонаи сементи тоҷикро аз маҳалли аҳолинишин кӯчонанд. Масъулин мегӯянд, ҳоло дар бораи ба куҷо кӯчондани корхонаи мазкур чизе гуфта наметавонанд. Дар ҳамин ҳол Фароз, яке аз ширкатҳои домоди Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, дар шафати дасти рост болотар аз бинои кунунии сементи тоҷик ба сохтмони корхонаи нави семент оғоз кардааст. Шодмон Ятим, Алишер Зарифӣ, Озодӣ, Душанбе. Мақомоти Чин мегӯянд, ҳамкориҳои низомӣ, ки бо Тоҷикистон доранд, ба манфиати ҳарду кишвар аст ва ба зидди ҳеҷ касе нигаронида нашудааст. Намояндагони Вазорати дифои Чин дар ин бора баъд аз он суҳбат карданд, ки рӯзномаи Вашингтон Пост навишт, Чин дар Тоҷикистон як посгоҳи низомӣ дорад, вале намехоҳад касе аз он огаҳ бошад. Ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкорам Искандари Хоҷа Мирзода. Баъди нашри гузориш дар бораи ҳузури сарбозони чинӣ дар қаламрави Тоҷикистон, Вазорати мудофиаи Чин аз ҳамкориҳои низомӣ бо ин ҷумҳурии Осиёи Марказӣ ҳимоят кард. Рӯзи 28 феврал сухангӯи Вазорати мудофиаи Чин Рен Гуокианг ба хабарнигорон гуфт, ҳамкориҳои Чину Тоҷикистон бар пояи қонунҳои байналмилалӣ ва қатъномаи марбутаи Шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид амалӣ шуда, ба манфиати мардуми ду кишвар, низомиёни онҳо ва назму суботи минтақа аст. Дар айни замон ин мақомдори низомии Чин мисли изҳороти пештараи кишвараш таъкид кард, дар он минтақаи Долони Вахон, ки ба Афғонистон марбут аст, сарбозони Чин ҳузур надоранд. Тибқи баъзе гузоришҳои то ҳанӯз тасдиқ нашуда, дар минтақаи маъруф бо номи Долони Вахон, ки дар домонаи Ҳиндукуш қарор дошта, аз шимоли он Тоҷикистон ва аз ҷануби он Покистон ҷойгир мебошанд, ҳаракати мошинҳои низомии Чин мушоҳида шудааст. Зоҳиран мақомдорони Пекин мехостанд пойгоҳи низомӣ дар Тоҷикистонро, ки дар он сарбозони артиши мардумии Чин мустақар ҳастанд, пинҳон нигаҳ доранд. Аммо моҳи гузашта рӯзномаи Вашингтон Пост аз манбаи аввал дар бораи ҳузури шумораи бузурги низомиёни Чин дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон маълумот дод. Вазифаи ин сарбозон маълум нест ва сухангӯи Вазорати мудофиаи Чин ҳам дар ин бора тафсилот надод. Вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон бо вилояти ноороми Шинҷони Чин ҳаммарз аст. Баъди ошӯбҳои ҷудойхоҳони мусулмони Шинҷон, Чин дар ин вилоят ҳузури нирӯҳои амниятиашро ба таври қобили мулоҳиза таҳким бахшидааст. Як духтари тоҷик мегӯяд, мақомоти интизомӣ шикоятҳои ӯ дар бораи таҷовузи ҷинсӣ шуданашро нодида гирифтанд ва ба додаш ҳам намерасанд. Ҷавоне ки ба таҷовуз муттаҳам шудааст, ба гуфтаи Севара Каримова аввал ваъда дод бо ӯ издивоҷ мекунад, вале сипас ба муҳоҷирати корӣ ба Русия рафт. Севара розӣ шуд ошкоро дар бораи ин ҳодиса бо Радиои Озодӣ суҳбат кунад, коре ки духтарони таҷовузшуда дар Тоҷикистон аз тарси бадномӣ намекунанд. Гузориши Шаҳлои Абдулло ва Зарангези Наврӯзшоҳ дар бораи ҳамин духтар аст. Зиқ мешам. Хеле манам орзу доштам, манам тағоём беҳта калон кадай, ки ҳамин дар ба фатҳи сафед буром бурам. Ки ман обрӯшон якчи кадай ки. Севара 14 сол дошт. Модараш дар муҳоҷирати корӣ буд. Аз мактаб бармегашт. Ҷавоне бо баҳонаи то хона расондан ӯро ба мошин савор карду ҷои дигар бурд. Баъд хонаи хола мерафтам, мара то сари моста мебурд айҷа. Баъд якум гуфт магазин мерем, гуфт қишлоқи чо магазин даромад, арсикола харид. Намехӯрӣ гуфт, гуфтам мехӯрам. Ма арсикола хӯрдам, ховум бурд. Обед буд, обед буд, ховум бурд. Баъд чанд хоб мехезам, тарафи колхоз адиро даём. Ба хестам гира кардам, гуфтам ту мара чӣ кор кардӣ? Сусу катиш гап задам, ҳеҷ кор накардам. На тарс, ман тия мегирам. Ҳам хеле гапом гуфт, ман худам нафаҳмида будам. Баъд иҷа омадам, фуромадам ай такси, ай мошинш фуромадам, раҳ духтара гуфт ки апа гуфт пушти киртат хунай. Бо ҳамҷодам ақлм намегирифт. Ӯ чиай, ӯ чӣ хеле шудаги, ягон чиро ақлм намегирифт. Ба овар фуровар, ман омадам хона, худам дилам ай худам дур рафтан гирифт. Севара иддао дорад таҷовуз шудааст. Баъди ошкор шудани ҳодиса зери таънаву маломати хешону мардум монд. Ҳам падару модар дастгирӣ намекунанд, ҳам худаш зарари ҷисмонию равонӣ дидааст, ҳам ҷомеа қабул намекунад. Баъзан дар мактаб ҳам мефаҳманд, масалан ба ягон дугонааш гуфта бошад, дар байни дугонаҳо ҳамсинфон овоза мешавад. Мактаб да маълимо даже дар маҷлис гап мезаданд, ман талабо духтаро обши маҷлис духтаро мешад, мегуфтанд ки хай ранги ҳам нашавен, ҳам духтарам хеле шуд. Ба манам меомаданд духтаро мегуфтанд ки дар маҷлис тура гап задан ростай там хеле шуда. Ба шумо дига нарафтед? Ба дига нарафтам. Ман кати ҳамсоя дар ба дари худам гап задан дезом. Ақрабои Севара ҷои шикоят ба пулис барои ба қавли худашон беобрӯ нашудан роҳи мусолиҳа ҷустанд. Он тараф ҳам гӯё розӣ шуд ба шарти нанавиштани шикоят Севараро келин кунанд. Барои ҳама азобош тоқат кардам ки мегирам, ман серамно нагирифт, гирех рафт Москва. Ҳоло ақрабои Севара пушаймонанд, ки созиш карданд. Беҳтар мебуд, ба пулис шикоят мекарданд. Мавзӯи ҳифзи номус ягона монеа барои баррасии ҳаводиси таҷовузи ҷинсӣ дар Тоҷикистон нест. Пинҳон мекунанду баъди чанд сол гап мезананд, яъне ҷинояткорро аллакай ёфтан ғайриимкон аст. Ба қавли ҳуқуқшиносон, наврасон дар симои волидайн дӯстони худро намебинанд ва падару модар ҳам ба вуқӯи он духтарро мазаммат мекунанд. Кӯдакон танҳоӣ меҷӯянд, аз одамон дилхунук мешаванд, аз ба ёру рафиқон дигар ба ягон кас бовар намекунанду оҳиста оҳиста ҳамин хел баъд худашонро бо дасти худашон ба роҳи бад мебаранд. Дар 2 соли ахир дар Тоҷикистон 120 ҳолати алоқаи ҷинсӣ бо ноболиғон ва таҷовуз ба қайд гирифта шудааст, аммо мақомот нагуфтааст, ки чандтои он исботи худро ёфт. Имрӯз дар интернет гузоришҳои зиёде аст, ки рӯзи 1 март рӯзи байналмилалии комплимент ва ё лутфу хушгӯист. Касе чунин рӯзеро расман таъин накардааст, вале бо истифода аз фурсат хабарнигорон, расонаҳо дар ин бора зиёд суҳбат мекунанд. Ҳамкори мо Барот Юсуфӣ ҳам дар ин рӯз бо раҳгузарон дар Душанбе дар бораи аҳамияти лутфу марҳамат ва хушгӯӣ суҳбат кард ва гузориши ӯро ҳамроҳ мебинем. Теъдоде аз мардҳои тоҷик бар инанд, ки агар ба хона бо дасти пур равем, ҳамин барои ҳамсаронашон комплимент ва ё хушгӯӣ аст. Албатта, инро ба шӯхӣ мегӯянд, аммо таъкид мекунанд, ки ҳар як хушгуфторӣ, махсусан ба ҳамсар, барои ҳарду илҳом мебахшад. Ягон вақти ба мазза кунам, мегӣ мақсад дастот дар накунам, беҳад ғизои таоми беҳтар болаззат кардӣ, ки ҳамун зан мақсад бигӯяд, ки ман ҳами авқота ба меҳру муҳаббат кардам, ки бо ҳамонам хурсанд мешавад мақсад. Аммо бархе аз ҷавонони тоҷик мегӯянд, комплимент ё хушгӯӣ кардан барояшон одат шудааст ва на танҳо одат. Дар ҳамин кӯча ҳама духтарои хушрӯ мегзананд, комплиментшон мекунем. Ва ки ҳар як духтари тоҷик дастои як мо ӯро комплимент кунем. Ҳарчанд маъмулан занҳо ва духтарҳо мунтазири хушгапӣ ва ё комплимент аз сӯи ҷавонон ва мардҳо ҳастанд, аммо як гурӯҳ духтароне ҳастанд, ки мегӯянд, баръакс, худи онҳо ба дигарон хушгӯӣ кардан мақбулашон аст. Чаще всего я делаю друзьям комплименты, потому Дар бештар маврид ман ба дӯстонам комплимент мекунам, ба хотире ки барои ту бештар хуш меояд, вақте ки ба дӯстат хушгапӣ мекунӣ ва ӯ ҳам хушҳол мешавад. Ӯ ба эҳсосоти худаш туро хушҳол месозад. Делает тебе приятно, ты получаешь отдачу. Бархе аз ҷавонон мегӯянд, дар шароити феълӣ комплимент ва хушгӯӣ кардан зиёд мушоҳида намешавад ва одамон бояд фаромӯш накунанд, ки баъзан маврид комплимент кардан барои рушди инсон ва муваффақияти дигарон зарур аст. Шарт нест ҷавон ба духтар ва духтар ба ҷавон комплимент ё хушгӯӣ кунад. Бояд барои мисол ба дӯстат гӯӣ, ки ту табассуми зебо дорӣ ё ин боронии нав барояд хеле зебидааст. Ин ба одамон кӯмак мекунад, махсусан ба ҷавонон. Бархе занҳо мегӯянд, баъзан маврид комплименту хушгӯиро аз нафаре мешунавӣ, ки интизораш нестӣ, аммо аз афроде, ки хушгӯӣ интизорӣ, ҳеҷ намешунавӣ. Моя студентка сказала, учительница. Донишҷӯ духтаре, ки ман дарс медиҳам, ба ман гуфт: «Муаллима, ман шуморо мисли модарам дӯст медорам». Ман хеле хурсанд шудам. Ба ман мардҳо комплимент намекунанд, не, не, намекунанд. Не, не, мужчина, не, не. Ба ақидаи равоншиносон, комплимент ва хушгӯӣ кардан ба нафари дигар марбут ба вазъи равонӣ, табъи инсон ва шароити ҷомеа аст. Бархе одамон ба хотири аз ҳолати бади равонӣ ва наумедӣ берун кардани нафарони наздик ва дӯстонашон ба онҳо хушгӯӣ мекунанд, ки ин рафтор баёнгари хислати башардӯстонаи худи афродест, ки ба ҳар нафари дигар хушгӯӣ мекунад. Тоҷикистон баъзеҳо марзи хушгӯиро мегузаранд, ки он ба қавли худи тоҷикон гаппартоӣ ва озори лафзии раҳгузарон ва ба хусус духтарон аст. Масъалаи озори лафзии духтарон то чанд моҳ пеш яке аз масъалаҳои доғи баҳс дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар Тоҷикистон буд. Ва хабари дигар: додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар шаҳри Душанбе як ҷавондухтари туркмантабори Тоҷикистонро барои латукӯби донишҷӯе дар шаҳри Душанбе ҷарима баст. Додгоҳ рӯзи 1 март хабар дод, ки Дилфуза Ҷумаева, донишҷӯи соли сеюми донишгоҳи омӯзгориро барои авбошӣ ва вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ ва латукӯби як донишҷӯи туркман дар пушти донишгоҳ 5000 ҷарима бастааст. Ва расидем ба поёни барномаи имрӯз. Ахбору гузоришҳои бештар дар вебсайти озодӣ.org ва ҳам видеоҳои зиёд дар канали Озодӣ Видео дар Ютуб. Барномаҳои моро дар саҳифаи Радиои Озодӣ дар Фейсбук ҳам метавонед бубинед. Рӯзҳои истироҳати хубе дошта бошед.